Талбоншон Мирзоев тӯли 5 сол аст ки дар ансамбли фалаки назди шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода ҳамчун фалаксарои ҷавон кору фаъолият дорад. ӯ ҳамарӯза дар паҳлӯи устодон ва дигар ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳр нишаста аз нозикоии ин касбаш меомӯзад. бояд гуфт ки дар назди шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода ансамбли фалак соли 2007 таъсис дода шуд ва ин ансамбл тӯли 10 сол аст ки фаъолият дошта ҳунармандони он дар ҳамаи чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ иштироки фаъолона доранд. мо бисёр хурсанд шудем ки 15 декабри соли ҷорӣ бо ташаббусу заҳматҳои пешвои миллат ансамбли фалак ҷаҳонӣ шуд, ба конвенсияи ЮНЕСКО дохил шуд. ансамбли фалаки шаҳри Турсунзода аз ин хабари хуш бисёр хурсанд шуда боз фаъолияти кориашро дучанд намуда ба мухлисону ҳаводорони худ сурудҳои нав ба нави эҷодиро пешниҳод менамояд. фалак яке аз мардумитарин сабкҳои мусиқист ва ба гуфтаи санъатшиносон он танҳо хоси мардуми тоҷик аст. фалак ҷузъи қавии фарҳанги тоҷикон буда, чун жанри мусиқии суннатӣ аз замонҳои хеле кӯҳан вуҷуд дошт ва бо мурури замон тамоккул ёфта хусусиятҳои тоза касб намудааст. ансамбли фалаки шӯъбаи фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода тӯли чандин сол аст ки дар шаҳри Турсунзода фаъолият дорад. дар тӯли фаъолияташ чеҳраҳои нав ва санъаткорони асилро имрӯз тарбия карда истодааст ва ансамбли фалаки шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода имрӯз дар баробари дигар ансамблҳо дар тамоми чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва шаҳрӣ фаъолияти назаррас доранд ва аз иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ ки имрӯз бо заҳматҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат фалак ба созмони ғайримоддии ЮНЕСКО дохил гардид ва мо аз ин фурсати муносиб истифода бурда ба пешвои муаззами миллат миннатдории худро баён мекунем ки бевосита таваҷҷӯҳи зиёд ба соҳаи фарҳанг доранд. раҳматшон Мирзоев ки роҳбарии ин ансамблро дар шӯъбаи фарҳанг ба ӯҳда дорад, дар ҳавои фалак ба воя расидааст ва барои рушди мусиқии миллӣ талош мекунад. ҳамаи суратҳои эҷод ва ба мусиқӣ даровардааш дар васфи ватан, тоҷикистон ва ваҳдат мебошад ки ҳамеша дар чорабиниҳо пешкаши тамошобинон гардонида мешавад.